тамошобинони азиз, ин навор бошад аз Корвон 7-12 тарафи Тилобозор 6 рядай. Анаи двойко 250 сомонӣ будиян ва туникош боша 170 сомонӣ. ҳар видеода як бор ма гап мезанам ки аввал бозора биёед, чанд ҷора муқоиса кунед ва аз як ҷо метавонед харидорӣ намоед. Барои дӯстони азиз, бозор ҳама ҷо ҳар хелаи нархошон. Анаи бозор инаи боло 280 сомонӣ кардиганои фасонаки хушрӯ нархошон 280 сомон будай. куртои дароз астай 200 сомон, кардиганош 200 сомон. аз ино арзонтаракошам ба навор гирифтагӣ ҳастем. ино боша дигар хелай ҳаст. Инчунин анаи кардигано иям анаваи 6 рядай, 7-12 6 рядай иям дига нуқтаи савдо. Анами кардиганои фасони хушрӯ инаиш мех дора, кожинка болош, дохилаш мех дора. нархаш 260 сомонай. ана баъд қисми дуюмашана инаш бошад, нархаш 240 сомонай ва бо дора, дохилаш мех надора. бе вая бе мехайд, ана кожини барин блеск додестай бинед, вай бошад 220 сомон. то размери 52-54 мешава. наметавонед ки аз анамин кардиганои фасонак харидорӣ намоед. ҳамашон поёношон мехи тигрӣ доранд. стилашон фасонакай иёра то намин куртои дароз катия мешава пуши, европейский катия мешава ки пуши. ино оригиналош 2300-2500 ай. рости бисёр шумо хоҳиш мекунед ки ма ба навор бигирам. анами палтои қимата, анами кожинкаи қимата. чанд магазин рафта будам, намонда будан, иҷозат надодам барои видео кардан. барои аввал кӯшиш мекунам ки бохай ягон ҷо ёбум, агар иҷозат додан ба навор мегирам. агар ягон шинос дошта бошед ё ин ки хитон фурӯшанда бошед, нависед, ман албатта рафта ҷои шуморо ба навор мегирам. двойкои Версачи ҳаста 180 сомонӣ. кожинкош сахтакай, на фасонаки сахтакай кожинкош. аз ино ман як ҷой дигаам ба навор гирифта будам. рости ба фикрам арзонтар будуҷада ё ки сифаташ фарқ мекуна. хулосам хе биёед ами 6 ряда як бор нархошона бинед, борошона бинед, бораи хушрӯ некем ва сипас метавонед харидорӣ кунед. на курткагиёшам ҳастай двойкора. афсус дуртаракай ки ма